дуруд бинандаи азиз, шуморо ба тамошои нашри навбати интеллект шоу даъват мекунам. имрӯз мо як бозии рафиқона дорем ва тавре ки шумо медонед дар миёни бозиҳои асосӣ бозии рафиқона баргузор мешавад ва дар ин бозӣ аз ҳисоби намояндаҳои гурӯҳҳои дигар як гурӯҳи алоҳида тартиб дода мешавад ва онҳо кӯшиш мекунанд ки ба 6 саволе ки мо пешниҳод мекунем ҷавоби дуруст баргардонанд. хуб, имрӯз дар бозии рафиқона намояндаҳои гурӯҳҳои мухталиф ширкат доранд ва ман ҳоло шуморо бо онҳо шинос мекунам. Саидакмал Наслиддинов, Шодӣ Муродов, Саидакбар Каримзода, Ғолиб Мансурзода ва сардори даста Аслиддин Нурмаҳмадов. хуб, бачаҳо, бозӣ то ҳисоби 6 идома меёбад ва мо умедвор ҳастем ки шумо ба саволҳо ҷавоби дуруста пайдо мекунед. Комилан дигар ҳама қоидаҳои бозӣ мисли бозиҳои асосӣ аст. хуб, 1 дақиқа вақт барои фикр кардан пешниҳод мешавад ва фақат капитани команда хоҳад гуфт ки кӣ ба савол ҷавоб медиҳад ва қоидаи аз ҳама асосии бозӣ ҳамин аст ки ҷавобҳои қисман дуруст ҳамчун ҷавоби нодуруст қабул мешаванд. хуб, хоҳиш мекунам ки рақами саволи аввалро муайян кунед. саволи рақами 4. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. дар Швейтсария рецепт ё худ дастури таҳияи он чиз ҳатто як вақт дар сейфҳои бонкӣ нигоҳ дошта мешуд ва шояд ҳоло ҳам бошад. дастури таҳияи чӣ? ёддост мешавам ки инҷо гап дар бораи Швейтсария меравад ва умедвор ҳастам шумо ҷавоби дурустро ҳоло пайдо мекунед. Маромад, 1 дақиқа вақт фикр кунед. Чӣ вариант аст? Швейтсария бурдан ко ба фикрам. Яна муд хӯрок Швейтсария мармелад. Чӣ? Мармелад? Ширинӣ? Боз чӣ вариант аст? Швейтсария мо чӣ кати мешиносем? Гов аст, кӯҳ аст, як соат швейтсарский чизе рецепт. Соат ба рецепт намекунанд ко? қиматбаҳо аст ки рецепте ки мармелад ба фикрам да ҳозир зефиров дастен шумо? Зефир? Ба фикрам ки не. Прости. Бо чӣ вариант шуда метавонад мисол? Якум варианте ки дасар чарх мезанад, панир. Панирои ҳолландиян, голландский, швейтсарский мумкин. дар швейтсарский панир нест. Чӣ аст охи? Мармелад? Мармелад ҳам ҳасту? 1 дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. Маромад, сардори даста, кӣ ба савол ҷавоб медиҳад? Кӯшиш мекунам худам ҷавоб диҳам ба савол. 2 вариант ҳастан ба сари мо тоб хӯрд. хуб, Якум варианти панир буд. варианти чӣ буд? Панир, сир. хуб, Швейтсария. Бале. Дуюм вариант ҳамон маҳсулоти ширинӣ ба монанди мармелад ё зефир. шумо хеле наздик омадед ва ҷавобтон ин яхмоси мармелади яхмос. ки аслан барои шоҳон тайёр мекард. агар чин мегуфтем ва чин ва тарзи таҳия ё дастури таҳияи он мегуфтем ва чин мегуфтем, шояд ҷавоби шумо. хуб, яхмосро қабул кунем? Не, амин ширин. Ширинӣ. ширинӣ. Шояд шоколад бошад. шоколад. Бале. яъне яхмос не, ширинӣ. ҳамин тавр? Аслиддин? Бале. ҷавоб қабул аст. ширинӣ, шоколад, Швейтсария ва ҷавоби дуруст ҳастин. офарин.
ҳарчанд дар кишварҳои дигар ҳамин чиз маъмул ҳаст, вале ба ҳар сурат як вақт дар Швейтсария ҳатто тарзи таҳияи шоколад дар сейфҳои бонкӣ нигоҳ дошта мешуд. саволи рақами 10. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. савола Фарух Валиев барои мо фиристодааст аз ноҳияи Теймур Малик. Ман сипос мегӯям ба Фарух ва бояд гуфт ки саволҳои хеле зиёд барои мо мефиристанд. ва саволи навбатиаш аз варзиш аст ва ӯ гуфтааст ки аввалин чемпиони Аврупо оид ба футбол тими кадом кишвар буд? ёдрас мешавем ки ин чемпионат дар соли 1960 дар Фаронса гузашта будааст ва шумо фақат ёбед ки аввалин чемпиони Аврупо оид ба футбол кадом тим буд, тими кадом давлат? хуб, марҳамат, 1 дақиқа вақт доред, фикр кунед. Англия. Ватани футбол, не? Испания что метонад? Франция, Италия, кстати, боюсь бисёр. Чемпиони чам маротиба чемпиони ҷаҳон шудагӣ? Франция надорад. Чемпиони Италия ям Марселия ҷоиза гирифтага, тамом Франция нест. Якум вариант Англия, Италия, Испания. Голландия. Ба Голландия. Голландия. Акавози ӯ қавм маъруф нест, лекин ӯ вақто чӣ хидмат Аякс дигараш. Солаш гуфтам чанд буд якум? 60. 1960. 1960 ба канон давлат умуман фаъол буданд ки Голландия, Аякс. Голландия? Голландия буд, баъд Англия гуфтаги вариант. Ям касе хеле футбол ба вай не? Шавқ надорад, не? Бачаҳои футболистои мо нест. 1 дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат, ки ба савол ҷавоби дурустро пешниҳод мекунад? Саид Акбар ҷавоб медиҳанд. марҳамат. Муҳтарам ровӣ, агар ба футболи солҳои 60 1960 назар кунем, асосан имрӯз клубҳое дар он замон фаъол буданд, ки имрӯз камфаъоланд ба қавле ва имрӯз он қадар назарногиранд, лекин фикр мекунам дар он замонҳо клуби футболҳои Англия ва Голландия, яъне Ҳолланд бисёртар аз худ як маъруфият дарак медоданд. Барои ҳамин варианти мо ин шояд Голландия бошад ё тими футболи Аякс бошад. тими Ҳолланд аст. бале, ҳарчанд ба варианти мо Англия наздик аст ватани футбол, лекин дақиқашро мо ҳамин Ҳолланд медонем. Ҳолланд. Ду командаро гуфтед шумо. Аслан акнун ғолиб бояд як команда бошад. Кадом тима номбар мекунед? шояд ягон тими дигарро пешниҳод мекунед? Ҳолланд. Ҳолланд ва тими клуби футболи Не, охи Аякс. чемпион бояд якташ бошад. Бале, Ҳолланд. Ҳолланд. ин ҷавоби дуруст нест. тими СССР буд аввалин чемпиони Аврупо оид ба футбол. тими СССР. саволи рақами 3. савол аз Фарҳод Салимзода аст ва манбае ки ин маълумотро гирифтааст рӯзномаи Минбари халқ буда.
дар рӯзномаи ин мавод нашр шуда ва ӯ саволро аз ҳамин манбаъ дарёфт карда. Бойгарии асосии ӯ 2 ҷуфт кафш, 1 айнак, 2 косаи чӯбӣ, 1 соати кисагӣ, 1 қошуки чӯбӣ, 1 намакдон, китоб ва 1 камарбанд буданд. сухан атрофи кадом сиёсатмадор меравад ки оле ҳам номаш бисёр маъруф аст, машҳур аст? сухан дар бораи кӣ меравад ё гап дар бораи кӣ меравад ки акнун он чи ки дошта, он чи ки маъмул буда ва бо он чиз ки ӯро мешиносанд, 2 ҷуфт кафш, 1 айнак, айнакҳои гирд, 2 косаи чӯбӣ, 1 соати кисагӣ, намакдон, китоб ва 1 камарбанд буда. гап дар бораи кӣ меравад? марҳамат, фикр кунед. мехоҳем ки бе истифодаи вақт ҷавоб диҳем. марҳамат. савол дар бораи Махатма Ганди меравад. инҷо сухан дар бораи Сухан дар бораи, бале. Махатма Ганди. ҷавоб комилан дуруст аст. саволи рақами 6. дар охири асри 17 як газета ё гадзетаро якчанд кас мехонд ва он даст ба даст паҳн мешуд. дар яке аз аввалин газетаҳои амрикоӣ он чиз мавҷуд буд ва мақсад тезтар паҳн шудани хабарҳои тоза буд. гӯед ки чӣ дошт ин гадзета? шумо медонед ки як варақ буд, онҷо хабарҳоро менавиштанд мисли бюллетенҳо ва ҳамон ки арзишаш як гадзета буд, ин воҳиди пулии Венеция буд агар хато накунам, ва ҳамин гуна ин ном ба шакли газета то имрӯз расида. хуб, ва дар яке аз аввалин газетаҳои амрикоӣ он чиз мавҷуд буд ва мақсадаш тезтар паҳн шудани хабарҳои тоза буд. гӯед ки он чӣ буд? марҳамат, 1 дақиқа вақт фикр кунед. як чизе ки дар фикр меям, калонкаи холи аст барои илова кардан, дастнавис мекардан хабарро. ҳамон метавонад. Ранги стикер. Не, калонкаи холи мемонад барои илова кардан, дастӣ менависанд ҳамонҷо. Хоб, дар газета. Бале. Он чиз чӣ буд? савол худаш чӣ буд? савол ростига дуруст нафаҳмидам. намрои ҳам газет як чиз мондан ки тестар дар худи газета, андоми газета. ҷои холигӣ, значит як вариант. боз чӣ наметавонад? хабарро дастнавис мекард. ки тестар рафта мерасид. чизе буд ки мисли дискои ҳозира метаҳа як ҳамсоя гаш тамошо мекунад, даст ба даст мерафт, як кас менавишт бо дасти ништа мекунад, паҳн мешуд хабар. варианти наздик биад чӣ наметавонам. саҳифаи холӣ мемонад, калонка даму калонка. барои як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат, сардори даста ки ба савол ҷавоб медиҳад? аз дастаи мо шодӣ ҷавоб медиҳам. ин ҷудо кардани саҳифаи холӣ дар ҳамон газетаҳо аст. саҳифаи холӣ? бале бале. яке як-ду варақи холӣ дошт, саҳифаи холӣ дошт бале. ва ягон хабари нав ягон кас ки мешунид онҷо менавист ва даст ба даст паҳн мешудам. хел бале бале. находам хел бошад шодӣ. хеле ягона чизе ки ба сари мо омада амин аст. фикрам ки ҳақиқат дорад. бале. ва ин бояд акнун ҳамин тавр бошад. ба хотири чӣ? ба хотири он ки ҷавоби дурустам ҳамин аст. охир ҳамон 2 саҳифаи холӣ дошт ва ҳар нафаре ки хабари тозаро мешунид онҷо менавишт ва он чун даст ба даст ки мегашт хабарҳои тоза ҳамин гуна пахш мешуданд. ва ман ҳамин калимаи тозаро махсусан бо зада гуфтам ба хотири он ки шумо фаҳмед ки ин 2 саҳифаи тоза аст.
саволи рақами 1 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. ин савол ёдрас мешавам ки такроран пешниҳод мешавад камакак бо дигаргунӣ. он намуди дуздӣ аксаран дар замин сурат намегирад. он чизе ки мавриди таваҷҷӯҳи як гурӯҳи мардум қарор мегирад чизи зарурӣ аст. гӯед ки ин намуди дуздиро аксаран киҳо анҷом медиҳанд? дӯстдорони як машғулият ё як кор асосан ҳамин намуди дуздиҳоро анҷом медиҳанд. хуб ва мехоҳанд ки ҳамон чизро дар ҳамон кор истифода бибаранд ва аксаран мо бо ҳамон чиз дар замин шинос намешавем. ва табиист ки дуруст мешавад агар гӯем ки ин намуди дуздиҳо дар замин сурат намегиранд. хуб маромад як дақиқа вақт доред фикр кунед. шояд қароқчиёни баҳрӣ дар баҳр сурат мегирад. деки чия медӯзанд? чӣ мегӯянд? боз мо савол худаш пурра дар бораи чӣ буд? намуди дуздӣ мо бояд намуди дуздӣ хай космос ба намешад худаш об бахайш наметавонад. об хок набошад об ҳаст, ҳаво ба нест. чира дуздӣ мекунанд мақсади барои силоҳошон ягончи инсонро ҷизони силоҳ мекунанд бахшанд то кор ё ягончи таки сӯзишо барои биштар вариант бо чӣ пешниҳод аст? сарҳадёбӣ як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. маромад сардори даста кӣ ба савол ҷавоб медиҳад? фикр мекунем ки ҳамон намояндаи касбу корҳое ки гуфта истодаем шояд моҳигиро бошанд. моҳигирон бошанд? бале. чиро медузданд аз боло? тайёра чӣ дорад он ҷо ки вақте ки мешинем ку мегӯянд мусофирони муҳтарам мегӯянд ки кадом ширкат аст куҷо парвоз мекунад ва мегӯянд ки ба қоидаҳои ба баъзе қоидаҳо аҳамият бидиҳед таваҷҷӯҳ кунед. баъд чӣ мегӯянд? чира нишон медиҳанд? тасмаи бехатарӣ бастана нишон медиҳанд. ина боз чира нишон медиҳанд? дар куҷо ҷойгир будани ҳамон баллонҳое дарҳоро нишон медиҳанд. дар куҷо ҷойгир будани дарҳоро ва боз як чиз дигарро нишон медиҳанд ки мегӯянд дар ҳоли парашют парвоз кардани мо аз болои уқёнус оксигенам нишон медиҳанд. лекин бо як чиз дигар аст. шумо гуфтед ку барои моҳидорон дар кор аст гуфтед. чӣ аст он? хуб ман аз ҷавоби шумо қаноатманд ҳастам. ҷавоби шумо ҳамчун ҷавоби дуруст аст, моҳидорон аст. воханам фақат мо мехоҳем ки мушаххастар кунем ки шумо чиро дар назар доштем. чизи шиноварӣ вагарна ҷавоби шумо биёд ин тавр мекунем таблоро ё мониторро дигар мекунем. воханам ҷавоби шумо дуруст аст. инҷо гап дар бораи моҳидорон меравад. шумо фақат дар мавриди ҳамон васкатҳо аст ку жилет шиноварӣ гуфтед дар бораи анҳамин чиз тамоман фаромӯш кардед. камкам парвоз кунед охи автобусҳо ҳам нағз аст ба роҳат аст лекин камкам бояд парвоз кард. ва бубинед дар ҳама парвозҳо барои шумо ҳамон меҳмондоро ин чиза нишон медиҳанд. ҳарчанд ки баъзеҳо медонанд вале ба такрор нишон медиҳанд то мо тарзи истифодаи онро донем. саволи рақами 5. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. бо он ном клуби футбол дар шаҳри Тошканд ва дар шаҳри Табризи Эрон мавҷуд буд ва шояд ҳолиам ҳаст. бо ҳамон ном як клуби хоккей дар Челябинск фаъолият мекард. шумо ҳамон чизро борҳо дидаед ва шояд истифода кардаед.
гап дар бораи чӣ меравад? шумо ҳам ҳамон чизро борҳо дидаед ва шояд истифода кардаед. гап дар бораи чӣ меравад? бо он ном клуби футбол дар Тошкент ва Табриз буд ва як клуби хоккей дар Челябинск. шумо ҳамон чизро намудҳои гуногуни он чизро шояд дидаед ва шояд истифода ҳам кардаед. гап дар бораи чӣ меравад? як калима аст ва умедворам меёбед. Марҳамат фикр кунед. Тошкент чӣ? Пахтакор буд? Пахтакор. Якта дигар бо Навбаҳор, Пахтакор. Пахтакор буд. Дар Эрон якта буд. Эронда чӣ бошад? Челябинск бо чӣ хоккейный клуб буд? Ҳаст ҳозирам бемах Челябинск. Акбарс аз они вай буд. Металлург аз ани Магнитогорск. аз Челябинск чӣ буд номаш? Командаи хоккеяш. Я дақа вақти логи дига дорем. Туп чӣ? Туп шида наметавонам бора ки як чанд намуди ӯро дига. Найди шайба туп. Тошкент чӣ буд охи як вай? Як пахтакорош медонам. Як бо як номи дигар мумкин бошад. ЦСКА мумкин. ЦСКА охи дуруст намегирад. Не чиз аст ки ашё ҳаст. Ашё аст, Мо чанд шакли ӯро дигаги аст. Чанд нави ивора мекунад. На дақиқа дигар гирем. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. Марҳамат. Ки ба савол ҷавоб медиҳад? Мо як дақиқаи иловагии дигарро истифода бурдани ҳастем. як дақиқа вақти иловагиро истифода мебаред. Бале. ман савола боз як бор такрор мекунам. инҷо гап дар бораи як чиз меравад, як таҷҳизот меравад. вале бо ин ном клуби футбол буд дар Тошкент ва шояд оле ҳам ҳаст дар Табризи Эрон низ. хуб бо ҳамин ном як клуби хоккей дар Челябинск фаъолият мекард ва шояд оле ҳам бошад. агар мухлиси футбол ҳастед ба ёд меоред. шумо ҳам шояд намудҳои гуногуни онро дидаед. дар шаҳр акнун камтар дидан мумкин аст, вале ҳаст. хуб ва шояд истифода ҳам бурда бошед, намедонам. масалан замоне ки мо мактаб мехондем, ин корро дар мактаб мо анҷом медодем. яъне дар мактаб имконият буд ки дар баъзе дарсҳо ҳамон чизро истифода кунем ва дар бораи он маълумот дошта бошем. хуб гап дар бораи чӣ меравад? Марҳамат. Компас, микроскоп. бо чӣ наметавонад вақти мактаба? лабораторияи мактаба бисёр таҷҳизот истесам. таҷҳизот чӣ наметавонад? микроскоп, компас, Микроскоп, қутбнамо. компас. Глобус. Глобус. Зуд. Глобус. Ба фикрам анхи вай ҳаст. Глобус. боз чӣ? Харита. харита ҳама ҷо ҳаст. хел гирем агар. глобус. Глобус ҳам қутбнамо ба фикрам ки наздиктар. бо чӣ? компас. Компас. компас да хеле ба фикрам. Табриз ҳам бошад, инам қутбнамо компас мешавад. компас ҳам ки глобус. глобус ҳам хеле калимаи байнамиёӣ ба фикрам. байнамиёӣ бошад агар глобус. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат. сардори даста ки ба савол ҷавоб медиҳад? ғолиб ҷавоб медиҳанд. марҳамат. фикр кардем ва ҷавоби аниқи мо глобус мебошад. глобус? бале. яъне моро дар синфҳои 10 11 глобуса нишон медоданд дар мактаб, не? мо кор бо глобуса ёд мегирифтем. гуфтам ки дар маркази шаҳр не, вале дуртар аз марказ дидан мумкин аст ҳамин чизро. дар шаҳр камтар аст, вале ҳаст. намудҳои гуногуни он ҳаст. наву кӯҳ, наву шумо ҳам шояд истифода бурдаен. шояд ки компас бошад. чӣ? компас. қутбнамо, компас. намо. конус? компас. компас. Қутбнамо. дар мактаб, замони мактабхонаи мо ин бибинем то аввали солҳои 90 ҳамон чиз дар мактабҳо буд. ҷойҳои махсус буд барои он чиз. муаллимони махсус буданд ки дарс медоданд. ҷавоби шумо чӣ аст? Челябинск клуби хоккей чӣ метавонад ном дошта бошад? ҷавоби шумо ин
ман шунидам ҳатто ҳамин ҷавобро аз забони шумо. Шахтёр гуфтам ман, рости гап? Шахтёр гуфтед? Бале. Хуб, Компас буд, Шахтёр буд. хеле наздик омадем, хеле наздик Баъд омадем. микроскоп. Микроскоп. Бале. Хозир ҳама ҷавобҳотро қабул кунем амхел. Дурусташа қабул недеш. мо ҳама ҷавобҳои шуморо қабул мекунем ва ҳамашон нодуруст аст. Трактор астин. Трактор. вақте ки мо мактаб мехондем, дар мактаб яъне ки машғулияти трактор буд, мо тракторрониро ёд мегирифтем. Буд ин машғулият. ва трактор аз шояд дар марказ ако камтар мебинед, вале намудҳои гуногунаш ҳаст, шояд шумо ҳам истифода бурда бошен барои корҳои хоҷагӣ, барои корҳои дигар. вале бар сурат бурди шумо аст 4-2. Ташаккур бачаҳо. хуб, ёдрас мешавам ки бинандаи азиз ин бозии рафиқона буд ва ино иштирокчиёни фаъоли гурӯҳҳои гуногун ҳастанд ки дар ҳайати як гурӯҳ ҷамъ мешаванд ва хуб интеллектуал на фақат як клуби зеҳнӣ, балки як клуби зеҳнӣ ки онҷо мардум бо ҳамдигар рақобат мекунанд, балки як клубе аст ки мардум дар баробари рақобат боз бо ҳамдигар дӯстиам меварзанд. хуб, барои шумо муваффақият орзу мекунам. Ташаккур барои бинандаҳо ва муаллифони саволҳо. Субҳон Ҷалилов будам. То барномаи дигар комёбу муваффақ бошед.